салому алейкум дӯстони азиз, худованд хайртон тия. Ба диққат гӯш кинед бачаҳо, ман ҳамаи намуд мошина ки шуқ менам баъзе видео не ки мошино серьёзна худна ҷиддӣ мегирем гуфти гап. Да дандуни кандагим бимарам дигар ки дӯстони азиз. Opel Antara ака 2014 моторш 2.4 тугри 2.4 Sustained change пробеги чанд қай 260 чанд пробег автомат мультирул обогрев сидени задний период и шароитиш тенҷа кай дӯстон видео климат контрол хулоса ки ҳама чиз и подушка бонагичай подушка кай ина дӯстони азиз ҳамаш шуримури чики пекия дӯстони азиз бибине ку ақиб шавӣ кака чи шавӣ ки беста багаж шавӣ ка кнопкаш беста дӯстони азиз тамоми намуд мақсад якне ман сёмкаш кардагим беҳад тоза мошин ба дараҷаша тоза просто и бачак заруре ки бояд чикор кунам фурӯшаш маҳкам шукар каҷонда ак ман бо дари пӯшундаги сёмкаш кунам дӯстони азиз чӣ меган мошин бовар кунед беҳад тоза мошин ёзи фароша просто куштам чай тоза оста кор кардаста хуб инами кор кардаста дӯстони азиз ина мошин чара бине ба тамоми санъат рақамо расист ки ҳаққи барои ҳама одамое ки действительно мефаҳманд ин мошинора суворӣ мекунанд барои ҳамая куака фармарша гирум куак дӯстони азиз бибинед манам деҳқони сёмкаш кардастам нархш чандай нархш 1200 мега айнуми бобоҷон гап занед як мезанад чим шуда кур мена айнуми бобоҷон гап занед бо тамоми чира скидка хуб мекунад ҳайшки бура ака тамом ҳо ҳайшки бура инами деҳқони сёмка кардам е бачаҳо ай қатсои деҳқони шумо намеоед ҳама тарафа бибинед ин соҳибаш сувор мешавад дар тапуш ина дӯстони азиз бибинед ҳам қад тенҷа ки мошин ки бовар ки дам мегирӣ е барои ҳам мошини бачаҳое ки ҷипсуворам барои ҳамаи чорведия фаротаку бикуш анам хел бира кайки бира шав сёмкаш дорем дӯстони азиз чорведе дигак не звук надора 2014 мотор чӣ меган 2.4 шароитош тенҷ хулоса аз ин ки бомбача барори кор кушоишкор сагарачиҳо ҳам ҳаракат мекунам барои шумо мекунам худо нигаҳдор бачаҳои мошинсувор мардуме ки лайку комментари хуб менависа раҳмат ба падару модари шуморам ҳамаатон саломат бошед ба хотири Аллоҳ ҳаматон дӯст медорам. Салому алейкум.